нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошем ва хидмат кунем ки ҳар яки мо шумо ҳамеша тансиҳати хонаобод бошем. Ва чӣ хеле ки бисёре аз нафарҳо медонен аз сторисҳои Инстаграм ё ки видеоҳое ки дар Инстаграм ва дар Ютуб буд, яъне ки Юристиҷейро дастгир кардан, ҳамин гуна видеоҳо буд ва ман мехоҳам оиди ҳамин чиз як суҳбат бигзаронам, дар шумо бифаҳмонам то охири навор бо диққат гӯш кунед ки барои чӣ дар Федератсияи Россия маро дастгир кардан ва чӣ мушкилиҳо ба сари ман омад, чӣ ҳолатҳо шид, ҳозир ман ҳамаша ба шумо мефаҳмонам якта ба якта ва ногуфта намона ки процесс чӣ хел рафтагиай моро дар куҷо дастгир кардан, куҷо бурдан, чӣ гуна ба мо рафтор кардан, ин ҳолатҳоро ман ба телефони худам ба навор гирифтагиам, вале мутаассифона айни ҳол мара телефони худам дар дастам нестай, танҳо ба решенияи суд мара ҷавоб додан. Баъд аз 35 соате ки ман маҳкам будам, ҳамин рӯз ҷавобам додан ва телефони ман айни ҳол дар ҳамун мақсад адел қарор дорад. Ба фикрам ки пага ё рӯзи дигар мерам телефон дастрас мекунам, мегирам ва решенияи суд оиди ман мебирояд. Оё мара депорт мекунанд ё оё ҷарима мекунанд, чӣ кор мекунанд намекунанд ман намедонам. дар умум мегирем видеои ояндарам дар ҳамин мавзӯъ интизор бошен. Бениҳоят видеои хуб мешавад. Ака бо диққат гӯш кунед ки чӣ гуна ҳамин ҳолат рух дод. Чӣ хеле ки бисёри нафарҳо савол медоданд ба ман ки оё регистратсият фальшивӣ бошад, чӣ гуна рафтор мекунанд, чӣ кор мекунанд, ё баъзе одамҳо дар комментария худшон ҷавоб медоданд ки регистратсия фальшивӣ бошад, зарба задани набошад, туғрияи мо 5 сол ё ки мо 10 сол гаштаистем ва ман ҳайрон мешидам ки чӣ гуна ҳамин одамҳо бе регистратсия бе ҳуҷҷат гаштаистанд. дирӯз вақте ки ман тарафи хонам биромадам ва ба тарафи метрои Румянцево рафтаиста будам, бо ҳамроҳи ман 2 нафар қарор доштанд ва чӣ хеле ки худтон медонен пешаи соли навай дар Федератсияи Россия дар ҳама шаҳрҳо, ман шахсан худам дар шаҳри Москва қарор дорам, рейдҳо бениҳоят зиёд рафтаистанд оиди муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ва мо ба метрои Румянцево рафтем, ворид шидем ки коркунои милитсия ба назди мо омадану ва ҳуҷҷат парсиданд, документ. Мара ҳама ҳуҷҷатҳом буд дар дастам ва дилам пир буд. Ман бировардам, ҳуҷҷатма нишон додам, загранма, мигратсиони картама ва регистратсияма ва 2 ҳамраҳе ки қатима буд, иёрам ҳамин гуна нишон доданд ҳуҷҷатҳое ки доштанд ва як ҳамраҳе ки дар бари ман буд, ӯ ҷиянам буд, як бародарай ва ӯро гуфтанд ки регистратсияи ту созай, ба ту ҷавоб. Ва мара қатъи як шогирд, яъне Афзал меган гуфтани одам, ҳамин видеоҳои мара ҳамаша ҳамон монтаж мекунад. Мара қатъи Афзал гуфтанд ки шумо бестен регистратсиятон чота подозрительно биромадесай. Аллакай дар дили ман як шубҳа пайдо шид ки чӣ хел ман нав ба Федератсияи Россия омадагиам, ман якмин бора омадагиам ва омадани мара оли 1 моҳ шидагӣ нест ва ман барои чӣ ба мушкилӣ дучор мешавам. ва ё моро гуфтан биё мерем ба кабинет гап мезанем, гирифтан моро кабинет бурдан ва ӯ ҷиянам аз сабабе ки ҳамроҳи ман буд, мара тоқа намонда, бо ҳамроҳи мо омад. Дар кабинет шиштем якҷоя ва мо хоҳиш кардем аз ҳамун коркунои милитсия ки мақсад чӣ ҳолати корай, чӣ гапай, ки ва ё гуфтан регистратсияи ҳарди шумо дар базадани нест фальшивиай ва мо ҳозир сурат гирифта равон кардем ба адели рақами 1 дар тарафи метрош аёдон биромад домуш дар тарафҳои вай Казанский вокзал, адели рақам 1 агар кадомед ки бидонем, бениҳоят адели жостки будай. Гуфтан мебарем шуморо ба ҳамун ҷо ва ман хоҳиш кардам ки моро набарем ба ӯ ҷо ва мо нав омадагием, аввалин бор омадагием ва мо дар ягон ҷо кору фаъолият намекунем ки ва ё гуфтан мо наметонем, аллакай мо рӯӣ кардагием ба адел, ҳуҷҷатҳои шуморо бояд барем шуморо. Аз соатҳои 11:30 ҳамин кор сар шид, 11:30 ки абетай.
ва моро гирифтан ба Адел бурдан. Гуфтан 4 соат мантон мекунем, ҷавобтон медиҳем. 4 соат буд шид. Аллакай 6-7 соат рафтестай ва ман хоҳиш кардам ки моро ҷавоб метиҳен, проверка кардем, чӣ кор мекунем? Гуфтан ҳозир проверка мекунем. Ва вақте ки овардан ана ҳамун мақсад печат мекунанд қоғазое ки дар ба задани ба номи те чияй. Ва печат кардан ба номи фамилияи ман овардан ҳамун қоғаза. Гуфтан вот, короче, посмотри, дар ба задани ба номи те ғайр аз Тоҷикистон омадана дига ягон чиз сахранӣ шидагӣ нестай ва ту регистратсия надорӣ. Ва ман гуфтам агар мутобиқи қонун бигирем, мисол мегирем бародаро, ҷои таъриф нашавад, ман кодекси Россияра, конститутсияи Россияра, умуман бисёр қонунҳои Россияра ҳамчуноне медонам ки мумкин баъзе коркунҳои давлатии ҳами Россия ҳамун қонунҳоро риоя накунанд хичон, лекин ман медонам. Ва ман гаштам аз назари қонун қад шумо гап задам. Гуфтам ки шумо ба якумаш ки ай 4 соат зиёд ҳақ надорен моро қапиданда. Ва дуюминаш ки барои ҳамин ҳолати коре кишидастай шумо бояд ҷарима кунен ва моро ҷавоб битен. Марҳамат, моро ҷарима кунен, ҷавоб мо мутен. Ки коркунҳои милитсия гуфтан ҷавобтон наметиҳем, шумо дар ҳаминҷа мемонен. Ишав. Аллакай соат 10 ишав шид, 10 соат шид ё 9 соат шид ки мо дар Адел қарор дорем. Хай баъд хоҳиш кардем ки ягон чизи хӯрданӣ биёрем ба мо. Мутаассифона назарногирӣ мекунанд, мақсад гап намезананд. Қатӣ хай ҳичи гап негуфтем, шиштем дар як кунҷ. Соат тақрибан 11 буд ки омадан сменаошон алӣ шид ва гуфтанд ки биёин мебарем шуморо решоткада маҳкам мекунем. Ва ман гуфтам барои чӣ? Барои кадом преступленияи ман шумо маро мебарен маҳкам мекунем? Ба кадом основания? Ки гуфтан основания ҳамияе ки та регистратсия надорим, мо туро маҳкам мекунем, саҳар суд мебарем. Хоб, хорошо, гуфтам ҳамин ки боша майли. Мара бурдан бо аму ҳамрам ба Афзал дар мақсад камера маҳкамон кардан ва дармона маҳкам кардан бирафтан. Хай саҳар шид. Соат 6 буд тақрибан, омадан падём ҳамаро хезондан ва ман хеле хирсанд шидам ки дар як зуддӣ мақсад саҳар шид, ҳозир моро суд мебаранд, мисол ман ҳамҷа мебурам. Ки биромадан рафтанам ки дига ба назди мо наомаданд. Тақрибан соат 12 абед шид. Ва боз ман файродшон кардам ҳамун сотрудникора ки биёен моро айҷа бубуроред, моро ба суд бубаред, шумо барои чӣ моро ин қадар манъ кардестед? Ва мо дар дастмон ҳатто телефон надорем ки занг бизанем, мисол ба посолствои ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба мо кӯмак бикунанд, ё ки ба 112 ба рақаме ки 102 ё 112 ба рақаме ки доир ба мигратсиони службай ва ҳар як мигрант ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки ба ӯ рақам занг бизана, мушкилии худша бига. Хулас телефон наёфтем ки занг бизанем, соат 12 абед шид ва ба назди мо омадан боз гуфтанд ки ҳоли бишинен ҳамиҷада, мақсад баъд мебарем то суд. Тақрибан айбан 1-2 соати дига гузашт, салакай бетоқат шидам. Хай кадомед ки аму Адел рафтагӣ бошен, медонен чӣ хел Адели бениҳоят безеб Адел будай, условия ҳама чизаш безеб будай. Бисёри нафарора ман қатишон ҳам суҳбат шидам ва гуфтанд ки ӯ Адели бениҳоят жосткияй, условияҳои жостки дорад. Аллакай дар аму даруни камераҳо дар 3 метр ҷо дилм танг шид рости гап ва боз дар задаму файродшон кардам ки биёин гап занен ақаланқати мо. Аллакай як сутка зиёд, тоист мақсад тақрибан агар бигирем ба соате ки мара дастгир кардагиян, як сутка зиёд шидагияй, 26-27 соат шидагияй. Ман гуфтам мара ин қадар соат шумо манъ кардагиян, мисол ақаллан як чизи хӯрданӣ чӣ намеёрем. Хай чизо як тараф ва гуфтам ки мара ба хоҳиши худам бигирен, суд бибарен ва решенияро бибурора, судя мара депорт мекунанд, чӣ кори мекунанд намекунанд, ман розиам, мара суд бибарен. Ки негуфтанд ва як каси дигаш омад гуфт ки соати 4 мебарем то суд. ва дар пеши мо ҳам хеле чанд нафара гирифтанд, суд бурдан, ҷавобшон додан рафтанд. Дар охир 5 нафар мо мондем, 3 тоҷик будем, 2 та дига узбек. Соат ай 4 гузашт, бо пеш мо наомаданд ва морам якравира гирифтем, даршона боз задан гирифтем, омадан дар монаҳӯй кардан ва мо гуфтем ки мақсад хоҳиш мекунем ки моро ҳамҷа озод кунед, чунки биё як таихида дар ҳамин дурун 5 соат бишем, баъд мефаҳмӣ ки на овод метиҳанд, на овқотот метиҳанд, дар як торикӣ медозанад. Баъд як таш омад гашт гуфт ки ҳаёз бесен мегум ягон каса мебаратон суд. Ва моро омадан гирифтан, суд бурдан. Соат тақрибан 6 буд. Аллакай таи 30 соат шидагӣ буд ки моро дастгир кардагиянд уже.
ва моро гирифтан суд бурдан ва судя гашт гуфт ки пеш аз соли навай рейд бениҳоят вазнинай ва бояд депортшавӣ зиёд шавад, депорт кунам бисёри одамора. ва ман судяро гуфтам ки шумо ира бояд ба инобат бигирем ки ман бори аввал омадагим ба Федератсияи Россия ва дуюмин и ки ман омадан ман як моҳ шидагӣ нест ва сеюмин и ки ман намедонистам регистратсияи ман фалшивие. ва дар ҷавоб гуфтанд ки проблемаи мо нест, ту медонистӣ ё намедонистӣ, дар ҳоле ки ту регистратсият фалшивӣ боша и аллакай ҳамия ки ту ғайриқонунӣ гаштаестай. мо намегӯем ки тура фреб кардан, яъне ту медонӣ ё ки намедонӣ, проблемаи таа гуфтанд. Короче қонунӣ гуфтан агар бигирӣ бояд ту ФМС брай ва дар база дани яму ФМС чон регистратсията сохранит кунанд. нархи давлатиш гуфтан 200 чанд рублай ё 230 рубл гуфтан ё 250 рубл гуфтан барои ба қайд мондани ҳамин регистратсия. ва хулоси гап суд тамом шид процессаш ва телефони ма дар адел мондагӣ буд ва чандин нафара суд омад решениҳоро хонд, депорт чон гуфтан. ҳамун шахсиятҳоеро ки депорт гуфтан омадан, нарушникҳоро дар дасташон задан ва обрат нагирифтан сахара ва бурданшон, яъне ки дар уҷа тӯли 20 рӯз ё 30 рӯз дига маҳкамшон мекунанд, ба Тоҷикистон роҳишон мекунанд. ва моро гаштан гуфтанд ки мо шуморо депорт намекунем, вале ҷавобтон метиҳем. гуфтан боз даъваттон мекунем, решенияе ки мо бировардагем мегем да шумо чӣ решенияе. ва мо дар фикр омадем ки значит моро депорт кардагӣ нестанд. агар депортмон мекардан, моро маимҷа нарушник зада мегирифтан, мебурдан дальши маҳкаммон мекардан. ва биромадем аз суд тақрибан соат 9 шаб шидагӣ буд. инами видеоро ҳози ами омадам аз суд, ман видеоро кардестам ҳози 9 ё 10 шаб шид соат. дар умум бигирем 35 соат маҳкам кардан моро дар ҳамунҷа. 35 соат вақти моро гирифтан, дар ҳоле ки қонунгузорӣ гуфтагиай 4 соат зиёд вақт нагирен ё ки 3 соат зиёд вақт нагирен. ва дар ҳолатҳои вазнине ки агар мақсад ба вуҷуд меояд, ҳақ доранд то 12 соат ҳам манъ кунанд. ва боз як чизи дигарам гаштам гуфтам шумо ки қонуни президенти Федератсияи Россия таҳти рақами фалон фалон аз соли 2013 биромадагиай оид ба мигрантҳо ки шахсиятҳое ки оиди регистратсия проблема доранд, дар ҳоле ки якум бору дуюм бор административни правонарушенӣ мекунанд, уво танҳо ҷарима карда мешаванд, яъне на видваренӣ мекунанд, на депорт мекунанд. вале ин гапҳоро ки мо гуфтем ва ё гуфтан пеш аз соли навай бояд мо рейд кунем ва касе ки қонуншиканӣ мекунад ӯро депорт мекунем. баъди суханошон мо дигар ҳеҷ чиз нагуфтем, озод монкӣ кардан, хирсанд шидем аз ҳамин қадараш. ва хестем ба хона омадем, ҳамин видеоро хостам пешкаши шумо кунам ва ҳамаша ба шумо бифаҳмонам ки ҳар як шаҳрванде ки дар Федератсияи Россия қарор дорен, аз ҳаматон хоҳиш ва илтимос, вақте ки қарор дорен документотонро торӣ кунед, чӣ мигратсионкатон бошад, чӣ загранпаспорт, чӣ регистратсия, чӣ патент. ва як чизи дигарам мехоҳам бигӯм. бисёри нафарҳо мегӯянд ки вақте ки дар мигратсиони картат работа нависондагӣ бошӣ ва ту бидрои регистратсия кунӣ, агар дар ҳеҷ ҷо кор накунӣ, патент нагирӣ, тория. Не бародаро, дар мигратсиони картат ки работа нависондӣ, ту баъди ҳами 20 рӯз аллакай бояд ки патент получат кунӣ. яъне ту то як моҳ ҳақ дорӣ ки мақсад ба регистратсият бигардӣ ва як моҳ кишид, аллакай ту бояд патент дошта бошӣ. ту кор мекунӣ намекунӣ фарқ надорад, тура дар мигратсиони картат работа нависондагианд. ба ҳамин хотир ин чиза ба назар бигирен ва ҳар ҳуҷҷатгузорие ки оид ба мигрантҳо ҳаст, ҳамун ҳуҷҷатгузориҳоро дуруст кунед ва хоҳиш мекунем бо тариқи посредникҳо кор ва фаъолият накунем, чунки вақте ки ман худам омадам, ана ҳамон посреднике ки кори маро буд кард, мутаассифона маро фреб кард. танҳо мара не, чандин нафаре ки мо супоридем да ҳаму моро фреб кард, сумонмона гирифт ва документи фалшивиро да мо дод, гуфт ки ами оригиналай. мақсад қасамҳои зиёд хӯрд. бадии кор ҳамияе ки ӯ бародар тоҷикай ва хела дарднок, хела ғамнокай, вақте ки меои ту ба як ҷои бегона, тура бародари тоҷики худат фреб мекуна дар ҳамин ҳолатҳо. ба ҳамин хотир хела дилмонда шидем ва хела дилхаста шидем. гуфтам ки решенияи суд пага ё рӯзи дига ки биброяд, иншааллоҳ худо розӣ боша, боз сафар мекунам ба Тоҷикистон ва кору фаъолияти хидмат дар Тоҷикистон давом метавонам. чизе боша набоша, мақсад дар ҳамунҷа кор накардан мегирам, дигар мақсад берун ай ватани худам намерам. вақте ки ман дар ҳамин ҳолатҳо дучор шидам ва гуфтам ки ман дигар дар ҳаётам ай ватанам
берун намерам, чунки ба хоки ватан ягон ҷо намебирояд. Ягон ҷо мисол чи Россия чи Америка ки ҷое набоша ба ватани худат намебирояд. ман худам ватандӯстдор будам, вале боз дар ин ҳолат ҳамчунон шавқ меҳрам нисбати ватан зиёд шид ва хостам ки ҳамихели як миҷа задан дар вақт бигзараву ман боз дар ватани худам бошам. ба ҳамин хотир ман ба хулосае омадам ки судя чӣ решение мебирора ва боз ман ба ватани худам сафар мекунам. иншааллоҳ кору фаъолият ман идома метавонам. Федератсияи Россия ман просто омадам ки мақсад ман дар иҷая камтар наворҳо бикунам ва камтар қонунҳоро боз аз наздик дида шинос бошам. вале мутаассифона дар 25 рӯзе ки ман истодам аллакай ҳамихели душворӣ бениҳоят безеб дучор шидем. аллакай дилам монда ҳаминҷа. ба ҳамин хотир тасмим гирифтам ки мерем. ва ногуфта намонад ки видеоҳои процессе ки моро дар Адел чихе допрос кардан, Адел ки чихе бурдан моно ё ки моро ба нарушник чихе суд бурдан, умуман ҳамаи ҳамин чизоро ман видео кардагим дар телефони худам ҳастай. видеои ояндаро жад кардем. иншааллоҳ ман у видеоро ҳамаша мепартом ва боз дар у маврид суҳбат мекунем ва баъд аниқ мешавад оё моро депорт кардан ё ин ки не. ҳамин қадар ҳолат шидагӣ буд. ба ҳамаи шумо фаҳмондам. ҳазор раҳмати калон нафарое ки маро дастгирӣ мекунед, ҳазор раҳмати калон ки дар инстаграми ма, дар ватсапи ма, дар ҳама ҷо мисол смс нависонден, фикри маро карден. бисёри нафарҳо боз омадан ба ҳамҷара мақсад хӯрока овардан, дигар чизҳо. шумодам раҳмат. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то барномаҳои дигар дар канали мо обуна шидан фаромӯш.